Next stop is Orientation Mansion. 복지부지점 척추소은 보건병원은 척추관절, 재활통증, 내과, 세계과로 증설 진료하며 종합건강검진센터를 운영합니다. 보건병원은 2번 정류장입니다. 2번 정류장은 볼리네거리 3입니다. 다음 정류장은 대구시 2입니다. This stop is Holy Junction. 안녕하세요, 송동부님. 반갑습니다. 방문해 주셔서 너무 고맙습니다. 네, 퇴근길이에요. 집에 가는 중이에요. ва алейкум салом. Хуш омадем, Бахтовар Абдуллаев. Шукр, шумо хуб наст? 퇴근하고 이제 버스 타고 집에 가는 길이에요. از کار به سوی خانه در اتوبوس. زوربکی برهانزاده سلام علیکم اپاشکا بیبیلایکا و علیکم سلام اکا رحمت کلان خوش آمدین. چرا تا ساعت چه 퇴근 합니다. 저는 4시에 퇴근해요. 4시. 10시 반이나 11시부터 4시까지 해요. سعید عمر فضیخان السلام علیکم سوزید خوبه جان و علیکم سلام رحمت اکا شما خوبه نغزن خوش آمدین. شخصانی که می‌دارین اگر ممکن باشد همین لایک گذارید تا که همین دیگران پهن شوند دوستان دارین. 지금 집에 가서 집 아니고 유치원 가서 이번 주는 마지막 주예요. 여기 차량 운행 안 한다고 이번 주까지 다음 주부터 이제 반학기 끝나요. 그다음 차량 운행해요. 차량 운행이 진하다고. 남대구시 2입니다. 다음 정류장은 남부 자동차 종합시장. ساعت در کره 4:23 بیگانی 4:23 بیگانی همه از سر کار برآمده از ساعت 4 سر می شود. از کار می برویند و سوی خانه می روند. سلام علیکم خوشگاه و علیکم سلام خوش آمدین. سلام علیکم آقا جان مدرسه چخیل داره بیاییم و علیکم السلام شما درسیه عینی حال همین شهروندان روسیه را گرانیسشون را محکم کردگیان متاسفانه که بعضی را هم محکم کردگیان آمدن نمیتونن. کمتر صبر کنین همین وضعیت خوبتر شود و بیایین خوبتر رایید. من زن هستم فرزانه جان ها فهمه خوش آمدین اپای عزیز خوش آمدین. من بسیاری را میدانم که زن هستند در همین کانال برای که بسیاری ها هستند در کامنتر می نویسند نامشون با نام بچه ها کشادگیان و نام فرزنداشون یا شوهرشون بسیارشون هم میدانم که زن هستن. اپا ویزای کجا کاریم؟ ویزای چخیلی ویزای کاری، ویزای دانشجویی، ویزای کاری من نمیدانم خریدنش برادر. و ویزای دانشجویی باشد حجت سپاریده داخل میشوین میگیرید.
Туркия куҷо намеша биёем? Туркия ҷои хубайку, ҷои хунуктона, ҷои гармтона хунук накунем беҳтаре. Туркия як аз давлати пешрафта, тараққӣ карда. Лекин куҷоеда бошем набошем фарқ надорад. Ҳамин шартномаи корӣ дошта бошад Тоҷикистон ба Корея оянда ки куна ва новобаста дар куҷо ҳастем. Шумо метавонед ки биёед. Ассалому алайкум, рӯзи сайди ҷумъа муборак. Ва алайкум ассалом Исмоилова теҷе. Айшаҷон хуш омадед. Рӯзи сайди ҷумъа ба шумо ҳам муборак бошад дӯсти азиз. Мо хуб, шумо нағзен созин? Кор рафтан дар кора пашка, лекин визара чӣ хеле гирем. Визаи корӣ махсусан ба ҳамин визаи корӣ омадан ман видео кардагием ку дар борашон. Ҳозир вай надоранд, шартномаи корӣ надоранд, не ки дигар роҳо қати омадан мешаванд. Масалан донишҷӯ шуда омаданд ё роҳи бизнес қати омаданд. Хай бизнес қати яку маблағ бисёре. барои роҳи бизнес омадан дар роҳҳош ҳаст, лекин маблағ дар кора. Агар ба мақсади бизнес биёен ё шумо омада бор харена иҷо бор гирифта биёен, маблағи калон дар кора. Салом алейкум фари азизам. Ва алейкум ассалом Юсуф Саловс апай азиз, сози назди хуш омадед. Аз Тоҷикистон 4 соат фарқ мекардаст. Ай Тоҷикистон 4 соат фарқ мекунад. Ай Тоҷикистон 4 соат фарқ мекунад рост. Ай Москва 6 соат. Ай Омск бошад 3 соат. Ассалому алейкум сайди ҷумъа муборак. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед семья в Петербурге. Ба шумо низ рӯзи ҷумъа муборак бошад. Алҳамдулиллаҳ ҳоли мабҳам худованд хуб бошед. Набошад баҷа алҳамдулиллаҳ. Саломат бошед, шуморо худоҷон нигаҳбон This бошад. stop is Genki Steel Company Limited. барои кор чӣ барем кардем? Нафаҳмондум ку Анас Холов додарҷон ака мешавен, додар мешавен. На шумо дар фаҳмондум ку ака. Айгу Исмоиливаним юкизукони бандавоё. Апаҷон дар шумо чӣ ба барф нест? Ҳо ина бинен барф нест мода. Мода умуман барфа дидан намешава. Инем ки ҳавои баҳор, лекин шамоли хунукиш аҷоибе. Баъд дар ҷош хунукай. Амин шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем барф меборад. Лекин қати борон якҷоя шуда ваем намедонем ки барфа ё борона. Донишҷӯ шавем чанд сум расход мешавад. Донишҷӯ шавед агар вай вобаста ҳамин ҷое ки шумо дохил мешавед. Шумо забон меомӯзед ва ё ки донишгоҳ дохил мешавед, бакалавр ё ин ки магистр, ҳамаи ино маблағошон фарқ мекунад. Масалан агар шумо донишҷӯ шуда биёед, ман ҳама барнома карда мондагиам ку як донишҷӯ меҳмони барнома шудагиан, оиди расходошам, оиди донишҷӯ будан дар Корея забономӯзӣ ҳамаш гуфтагие. Вақте ки шумо забон омӯхта дохил шуда биёед, дар як сол 4 курс дорад. Як курсаш чанд аст? $1900 як курсаш. Ана кун як курсаш $900 ки бошад, дар як сол 4 курсай. ҳисоб кунед чӣ қадар мешавад. алейкум салом тигр, хуш омадед. рӯзи сайди ҷумъа муборак. Салом, раҳмати калон апа ба шумо муборак. Апаҷон як бор дигар фармоне барои Корея рафтан. кадом роҳша фаҳмонам додарҷон? шумо роҳоша гӯем фаҳмонам барои кор, барои дарс, барои бизнес омадан ё барои дигару дигар? This stop is Kopochi Company Limited. Салом алейкум сози фикр дар онҷо нашо кор буриш чӣ қадар кор ҳаст бигӯя ба кори занҳо.
وعلیکم سلام سمودین اکرامov کار هست کار بسیار کار проблема نیست کار проблема نیست ویزا проблема کار پره هم برای زنها برای همه ایجاد اگر همین مثلا پگاه عادی خینا یگون کار نداریم روز شنبه میخواین که کار بریم اینترنت هم میزنین یک روزه کار روز شنبه پویس میتین لوبای جدا کار هست میتونین که حتی یک روزه کار رفته روز کارتون گرفته بین کار ایجا پرابلم نیست فقط ویزا همین ویزا پرابلم های سلام علیکم علیکم سلام خانه سنت کردن چند سنت طرف شما در خونه سنت کردن ایمنه در همین شهر تیگو یک خانگش از $300 سر می شود تا $500 در شهر سئول باشد در پایتخت از $600-700 سر می شود تا $1,500 خیلی سئول پایتختش که است کمتر قیمت های راهی کارش فقط بیمور پشکه راهی کار حاضر من پشکه در شهر مسکو راهی کار در ایجا پرابلم نیست گفتم کدوم وقتی خواهی کار یافت می شود فقط حاضر همین ویزا مشکل های از سببی که تاجیکستان و کره تا حاضر شرطنامه کاری کردگی نیست از همین سبب اومدن کمتر مشکلی لیکن دیگر راهوش هست راههای دانشجو شده آمدن راههای بیزنس راههای با کدام راهش هسته با مدیسینسکی مثلا طبابت آمدن راههای سیاحت آمدن باز همین یک راهی بهترین آسان بود برای و شهروندی رسیسکی لیکن همین از حساب همین کووید 19 وضعیت که در کره کمتر بیزیب شد گرانیسه محکم کردن راستیگه برای همین حاضر نمیتونن که شهروندای روسیه یا دوینوی گراجدانسا داشتگی ها بیاین برای که بهترین راه برای آمدن همین برای دوینوی گراجدانسا برای شخصانی که شهروندی روسیه رو داشتن برای که 2 ماه به ویزا میتونستن که بیاین بسیاری تاجیکا ازبکا قزاقا به همین شهروندی روسیه اومدگیان در همینجا داخل شدگیان یا که کار در اومدگیان ویزای کاری گرفتگیان همین خیلی کردگیان که خودشون جا کردگیان ولی مهمونای برنامه بسیاران هستن هوایارا آدمایی که مهمونایی که شهروندانی که به پاسپورت روسیه اومدگیان و یارا من ثبت میکنم با از زبانی هوایا من سخنو را راه اومدنش با چیزا در شما میگویم من هم مراهوشم میدونم دوستانی عزیز لیکن با برای باوری شما شده برای شما شده همین مهمانو را شخصانی که تاجیکایی که با رسیسکی پاسپورت آمدگیان با ویزای دانشجویی آمدگیان همین را من بسیارتر در برنامه دعوت کرده ای همونو معلومات جمع میکنم برای شما میتونین که در همین کانال همین برنامه را انتظار شوین نصیب باشد ثبت کرده من میگذارم من شما پاسپورت دارین پاسپورت چی برادر من پاسپورت تاجیکی دارم بر اساس که پاسپورت لیکن من با پاسپورت تاجیکی آمدگیم من دانشجو شده آمدگیم یکم بار سال 2012 دکومنتش گرفته میشه پاسپورت گرفته میشود لیکن از زمین پاسپورت تاجیکستان اتکاز میکنی وقتی اتکاز کردی بعد اینجا دوینای نمیتن برای همین ما پاسپورت گرفتگی نیستیم ما ویدنا ژیتلسوا داریم بعد این قانون قاعده خچه دارد برای گرفتن همین ویدنا ژیتلسوا یا پاسپورت باید زیاده از 10 سال در همین کریه باشی ماگستر تمام کردگی باشی قانونشون بسیاره اپا جان اگر گراجدانی باشین میتونید بیاگون پرابلم رفته گراجدانی کجا باشین شما چند سال شد در کره زندگی دارید اپا جان من 10 سال شد برای خواندن آمدن چند سال در کره کانور مارکریبر برای خواندن نام کم تر پیش گفتم که اکا وابسته ای اختصاص است زبان آموزی بیاین یک سمسترش در یک سال 4 سمستر $1000
ай 900 تا 1000 دلار. بعد هر دانشگاه هر خیلی. اگر من در یک سال 4 سمستر حساب کنید چقدر می شود. اگر اختصاص دهید بکالور داخل شوید در یک سال 2 سمستر است، یک سمسترش از 3000 دلار سر می شود اختصاصش در یک سال 2 سمستر، یعنی 6000 7000 دلار در کره. برادرای عزیز، اپاهای عزیز، خواهرای عزیز و دادرای عزیز، شخصانی که میخواهند همچون دانشجو شده بیایند، من با شما توصیه میتیم که شخصانی به همین روش اگر اومدن خواهند، برای آنها بسیارتر صبر در کره، بسیارتر صبر بعد خوندن در کره، برای اینکه هم دانشجو بودن هم کار کردن در کره به حد قیمته، طلباتش بسیاره. برای همین دانشجو شدن خوندن به حد مشکله، برای این صبر در کاره. بعد آینده ای هم مراسماتی که شما در وقت دانشجویی میکنین، نصیب انشالله که در اومدین ویزای کاری گرفتین، همه این رسخوده را شما میبرارین. بسیاری همین تاجیکایی که در همین جا آمدگیان، همه ویا به همین دانشجو شدن آمدگیان و برگرجدن سیرسیز که آمدگیان خشون جا کدگیان. برای که در همین تاجیکستان حاضر چی میگن شد در همین تاجیکستان، در همین کره تا همین سال 2014 پاسپورت کره نبود، پاسپورت تاجیکستان نبود. در همین کره بسیار هم خیلی مشکل بود، به حد مشکل بود برای ما همینجا زندگی کردن. وقتی که مثلا سفارتخانه نداشته باشه یگان وضعیت یگان مشکلی میشد، باید همون سفارتخانه دا مراجعت کنی که نبود، به حد مشکل بود. ما بعد همین 2014 بعد جنوبی عالی آمدن و سفارتخانه را گشودن، سفارتخانه تاجیکستان در کره. لیکن از سال 2014 تا حاضر شرطنامه کاری نبستن. همه ما انتظار مپاهای عزیز، برادران عزیز، انشاءالله که میکشویند بهترین کار میشود، همه تاجیکا میبیاین نصیب باشد. ایمو روسیه در بسیار شد عذاب میکشن، میبینیم خیلی خدا جان همشون قوتی، همه ما غریبه میشن قوتی دو پستر شرطنامه بندند و بیاین تاجیکا. مثل یک سپرسمن که مدالی چیلو با دست آورده نمبرداری تاجیکانی. من فکر میکنم که چنین یک بار مثل دو دارم. رحمتی کلانه. سلام دختر جان، پیل دستتان میداد. من سوالی شخصی داشتم با شما. مستوره علیم بای و اپای عزیز، همین پرمی افیر تموم شود در تگش نمروی واتساپ و صفحه اینستاگرام میگذارم، میتونید در همونجا نویسید. زنده باشه اپا جان، الله نگهبان باشد. رحمتی کلان برادر دادر جان عزیز. صبر بله دادر جان، صبر کم مکک صبر کنیم، هم قدر بالا برامدیم. نصیب باشد انشالله همین شرطنامه کاری بندن تمام. سلام به همه آیلوی در روسیه. و علیکم سلام. سلام علیکم اپا جان. و علیکم سلام، خوش آمدید. یک روز کاری چقدر سمای اپا؟ یک روز کاری حاضر همین 2022 علاقه ساعتی کاری با بالا برامد 9000 وان شد. 9000 وانش چند میشد؟ قریب 8 دلار ده، 8.5 دلار هم خیلی شدگی بالا برامد. هر سال ساعتی کاری در کره بالا میشه و هر سال اکو در یک روز من پریمیر نگویم، ای در یک روز 80 دلار یک روز کاری. برای دخترها باشد 65-70 دلار یک روز کاری، برای مردکا 80 دلار از ساعتی همین 8 تا 6 بگاه. اگر که با شما дополнительный کار کنین، با дополнительный کارش پولش 2 برابره. дополнительный کار یک روز ده 2-3 ساعت дополнительный کار. اگر дополнительный کنین یک روز ده قریب 100,000 میگیرین، 100 دلار ده. شنبه یک شنبه باشد کن میگوین روزی مخصوص است. شنبه اگر کار باشد 120,000 بالا میگیرین، 110-120 دلار. گفتم که در جانا
пулаш нағзай, кораш нағзай. Проблема нест, фақат проблема виза ҳай. Фақат проблема виза ҳай. медицинаш чӣ хеле ҳама дақиқи страховка аз бародар роз як чиза ман шумо дар фаҳмонам бародари азиз анамин дар Корея вақте ки аз автобус мефароӣ ва дигар автобус агар шиштанӣ бошӣ метавонӣ ки картата ҳача мегӯянд мезанӣ 성서 종합시장 건너입니다. метавонӣ ки дар метро мешинӣ дуюм нақлиётат ройгон мешавад дар метро мешинӣ ва ё автобус мешинӣ дуюм бора ройгон аст медицинаш чӣ хеле ҳамада хеле страховка фақат граждани худашон табобат мекунанд духтарчамо дар тоҷикистон касалаш наёфтанд Анура Турсунова медицинаш дар сатҳи олияй дар сатҳи боло страховка на фақат шаҳрвандон страховка ба тамоми хориҷиён ҳам метиянд мо бе страховка зиндагӣ кардан наметавонем дар Корея беҳад қиматай масалан мо оилавӣ страховка кардагием як бор ҳамин кӯдакҳоро агар больницаи детски барам просто ҳамки просмотр кунанд агар страховка бошад $3 мешавад $3 ё $4 лекин агар страховка набошад $15-20 як просто ҳамки просмотр медосмотр мегзаронид ана ҳамин хел шумо фарқиятча бинин чӣ қадар ай барои ҳамин страховка ҳатмӣ аст ҳатмӣ бемоша чӣ гуфтан апа чӣ касалай Анура Турсунова апа чӣ хел наёфтан касал шона салом алейкум апаҷон як чӣ пурсам ва алейкум салом пурсем раҳмат апа фарзона салом кушон апаҷон чӣ хел Корея рафтем шумо дар кадом шаҳри Корея қарор доред мо дар шаҳри Тегуи Корея апашка номератон намедодед эфир тамом шавад эфира мегузорам дар ҳамин комментария номероя закрипит карда мемонам номерои WhatsApp баъд саҳифаи инстаграмам ҳаст ҳамин саҳифаи инстаграми ҳамин канал мемонам касе ки савол дора нависем апаҷон виза чанд сум боша визаи чӣ визаи корӣ пул қатъи ман намедонам бародар лекин донишҷӯӣ бошад дохил шуда ҳамун маблағи ҳамун донишгоҳ метиҳен дохил мешавен визатона мегирен ай хеле ки виза чанд боша визаи корӣ ман намедонам акаҷон милисо ғам наметиҳан ранги Россия не баъд рӯзам прямои эфир кардагӣ будам пурсида будам гуфта будам фаҳмонда будам тамоман ғам наметиҳанд тамоман ҳатто намегӯянд ки кӣ ҳастен кӣ нестен агар ягон чи нарушение шавад ягон проблема шавад баъд ҷиддӣ масъаларо мебинанд ай хел дар раҳ рӯҳ вапше ҳамун прямои эфирро нақл карда будам ку шавҳарам якум бор Корея омада буданд соли 2009 8 буд ё 9 якум бор омаданд ки дар бораи Корея маълумот надоштанд зиндагӣ кардагӣ набуданд ягон роҳшо намедонистанд баъд рӯзи ҷумъа мешавад намози ҷумъа меган меравем намози ҷумъа рафтанӣ мешаванд ягон масҷидшона намедонанд ки дар куҷоай берун мебироянд ҳамхе кофта меган хай мековем меёвем намоз меравем намози ҷумъа баъд милисо истодагиянд пешаваи милисо рафта милисо мепурсанд ки вай шумо ҳамун масҷиди тоҷиконе масҷиди мусулмоно дар куҷо аст мо навомадагием намедонем ва милисоҳо дар мошин мешинонанду мебаранд биёен мегӯям мебарем тона баъд шавҳари ман метарсанд мисол дар хориҷа якум бор омадагӣ хавотир мешавида чӣ хел дар Россия овоздаву ва ё бисёре ку ғам метиҳанд гуфта
ки меган гирифта бурда то ҳами пеши дари масҷид мефуроранд, меган ҳаминай масҷидон, масҷиди мусулмонон. шумо бинед масалан ихе чизошда тамоман кор надоранд, динда тамоман кор надоранд, бадбинӣ надоранд, ҳама озодай. касе ки мехоҳад намозшо мехона, касе ки мехоҳад озод мегарда, динда тамоман бадбинӣ надоранд. динора ҳурмат мекунанд. рости гап, вақте ки мо донишҷӯ будем, ҳамин донишгоҳе кемионда мехондем, баъд бачаҳои тоҷикам буданд, ай ӯзбекистон, ай тоҷикистон, вақте намоз гузоштан рӯзи ҷумъа мешуд, ай дарс озод мебуромаданд. ҳамин як синф монда, ай ҳамун донишгоҳ махсусан як синфа барои ҳамин намозгузорӣ рӯзи ҷумъа қатъи ҳамин ҷои намозошон гузоштагӣ буданд. мебуромаданд ай дарс оҳиста намозошон намехонданд, бо меомаданд. ана ин садиқи бачаи ман аст. то ҳамин рӯз садиқшон ин автобусошонам нишон надодем. мана ин автобусошонам. то ҳамин ҳафта вай буд. зимни каникул доштане ки садиқошон кор мекарданд. то ҳафти гузашта дар хона буд. ин ҳафташ мошинашон кор накарданд. ака ай ҳафти оянда насиб боша мошинашон кор мекунад. 안녕하세요. 안녕하세요. 네, 네키예요. 네. 네, 네키요. пеш аз омадан саҳар мебиён, пеш аз дар омадан анаминҷа ба ҳисоби ҳамин касал COVID-19 дар Корея фарқ надорад. садиқ аст, куҷо аст, ошхона аст, куҷое ки набошад, дар даромадгоҳи ҳар як ҷо ана ҳамин хел аппарат гузоштагиян, спирт мегузоранд. мана ки дастатро мемонӣ, сон содок мегӯянд, спирт мекунӣ. вақте ки агар тасб дошта бошӣ, мебарорад ки тасб дорӣ. масалан яъне ки тасб надоред. ман смсҳои шуморо хонам. милисаҳош хам намесана. якташ як диагноз, дигараш дигар диагноз. апай азиз, ман ҳамин номерои ватсапа дар таги ҳамин эфира сахранӣ карда дар таги комментария закрепит мекунам. манда нависен. ман мепурсам. духтуро ҳастанд, шиносо ҳастанд, ман мепурсам як бор. ако аниқ намедонам, як бор мепурсам. апай Фарзона, ман ҳам дар шаҳри Корея будам. 2 сол пеш ҳозироҳо кушода шудааст ё не? беҳтарин Рӯзибои Орипов. роҳ барои шаҳрвандони Россия граница маҳкам кардагӣ ку. граница насиб бошад кушода шавад. ман дар канал ҳатман ки хабар метиҳам. сагои уҷо ранги саго ресағам наметиҳам. ака саго ҳамон милисора дар назар дорӣ, на? Не ҷағам наметиҳам. ман камтар пеш фаҳмондам ку. дар тегу 4 грамм 5 грамм. нафаҳмидам, хушрӯтар фаҳмонед. зинда бош, Корея неспот ба Россия фашизм. 안녕하세요. ассалом бачаҷон. ассалом. хуш бачаҷон. кӯдакоям хекатагиан ки хчон самостоятельно мепӯшанд. Никсон сеним анкесеё? 괜찮아요. 안 오셔가지고 괜찮아요. 괜찮아요. 일어났어, 신호? 잘했어. 따뜻해요. 요즘 추워갖고. 저 새 신발 주문했어요. 진짜요? 네. 좋겠다. 새 신발 신네. 반짝반짝 있어요. 새 신발은. 우와, 불빛 나는 거야? 네네, 불빛. 우와, 멋있다. 빡빡. 진짜. 잘했어. 잘했다. 하이크 맞춰줘. 선생님께 인사. 안녕히 계세요. 네, 안녕히 계세요, 선생님. 네. çıkarı 맞춰줘. sos sadik nas خوب مایلش پاکا ودیخ بچه‌جان. السلام علیکم آقاجان. روز سعید جمعه مبارک. و علیکم سلام رحمت. روز سعید
ҷумъа ба шумо низ муборак бошад. Некранг Алиҷон териро канун гонгаё. Не, чигим нек териго иҷе Алиҷон териро канун кириеё. Таумҷу бутто чари ан чинҳенг ҳалкоеё кресо иҷе ючон аналкоеё. Аз Тоҷикистон ба Корея чӣ хел рафта мешавад ва чанд қадар пул рафта омадан аз ташхиси бигзарондан. Ҳамаи ҳамин апаҷон Анора Турсун ва ма мефаҳмум. Оли эфир тамом шавад. Номерои WhatsApp-а мегузорум, нависен. Барои ки ман диагноза намедонам ки хаттон хушртар суҳбат кунам, баъд гап мезанам то. Номерои WhatsApp-а мегузорам, нависен ҳамуҷада. Барои ки вай чӣ ташхис, чӣ гуна ташхис гузарондан дар кор, чӣ касал ҳастанд, вобастаи ҳамон бемор аст. Чӣ қадар пул рафтанаш. Агар шумо ба Корея барои медисина омаданӣ бошен, маблағи вайам тамоман дигаре. Барои ки ҳисаби хутонае ку. Ман ҳамаи миноро мефаҳмам. Шумо чӣ кор мекунед? Ман кор мекунам ҳаминҷода дар фирмаи косметикаи корейскӣ. Ва рӯзои шанбе, якшанбе дарси англисӣ метиҳам дар хона ба карецо. Вале насиб бошад як рӯзи ҳамин дарсия сабт карда баъд дар канал мегузорам. ҳам дар хонаи худам, ҳам дар хонаи худшон рафта дарс метиҳам карецода. Худованд нигаҳбонатон бошад. Раҳмати калон апа. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омаден. Айгу некда. Не, неккиё. Некки инса ҳе? Ассалом гу бачаҷон. Ассалом. Шумо ки? Некбахҷон. Шумо чанд сола? 5 сола. Майш. Саломат бошен. Фарзона апаҷон азам ҳамин корейси катиб. Бисёр калимаи опаро истифода мебаранд. Маънояш чӣ бошад? Опа? Опа ин ака мешавад. Чӣ хеле ки ман дар ҳамин филмҳои узбекӣ тамошо кардагиам, акаро уко мегӯянд ку, ҳам акашона уко мегӯянд, ҳам шавҳаршона уко мегӯянд. Агар ҳамина аҳамият дода бошед. Ана дар Кореям ҳамин хел аст. Ҳам бародари худшон, ҳам фарзанди пардараш ака аст ку, ҳамуна опа мегӯянд ва баъдан ана ҳамун чӣ мегӯянд дӯстписар. Дӯстписаре ки доранд, ҳавайро опа мегӯянд. Опа. Апаҷон, как работать в Корее легально? Как работать в Корее легально? С документами? С документами можете работать легально. Конечно, с документами. Чандин телефон чансме аҷоиб лафзҷан. Шумо чанд солаин забон омӯхт? Шумо чанд солда забон омӯхтем? Намедонам чанд сола будам. 19 солагим да хондагиам. Диапаҷон мобилни сифрҷи или ҳанҷи боло экрани смартфон наштагин. Ан телефонама мегӯен? 5G 5G. Навистаги ман нафаҳмидам, манам пурратар нависед. 5G аст 5. Аньон неку аньонҳасеё ҳе? Аньонҳасеё. Ин ду Симон бачаҷони манам пурсидасе. Аньонҳасеё. Ирми моеё? Ё сариеё? 6 сариеё? Пангапсумнида ҳе? Ман ҳамин як дӯсти бачама пурсидасан. Барои ҳамин нишон додам. Салом хоҳарҷон, писари ман дар Русия донишҷӯ аст ва давомашро ба Корея давом мекунад. Мешадми? Ва алайкум салом. Бачатон дар кадом донишгоҳ мехонанд ва ихтисосашон чӣ аст? Перевод карда омадан проблема нест. Забони англисия камакак донанд беҳтарин аст. Метавонанд ки перевод карда биёянд. Баъд перевод карда ки биёянд аз ҳисоби худашон мешавад ку. Барои ҳамин хондан омадан аз ҳисоби худ тамоман проблема нест. Проверка мекунанд, мебинанд дар боратон ки ҳастеду чӣ ҳастед. Ҳамаи ваё документҳо ки тухурӣ гирифт мебиёед мехонед. Бону зиё. Фарзонаҷон, ассалому алайкум. Аз ноҳияи Фархор. Ва алайкум салом апаи азиз.
хуш омаден. Иҷенин Алиҷон териго канунгонгаё? Не. Иҷенин Алиҷон териро канунгоеё. Чигим чи ҳачол тагокаё. Ай садик бромадем. Ман аку метро мешинем. Чихе ки автобус да ҳози ман нишонтон додум. Пеше фромадан автобусои Кореяда картая як бор ҳансинг мекунӣ, мегӯянд зер мекунӣ, метавонӣ ки 3 маротиба ба ҳамун карта, ба ҳамун маблағе ки шиштагӣ да автобус 3 маротиба да автобусои дигар шинӣ, ё метро ё автобус. Анаку мо ҳансинг мегӯянд ҳамхе кардем. ҳозир рафта боз метро мешинем. Аз метро то хонаи мо як стансия аст. ин ҳафта то ҳамин ҳафтаям сади каникул буд, ам мошинашон кор намекарданд. аз рӯз душанбе оянда насиб бошад аку мошинашон мебиёянд. зимни каникул бромадагӣ буданд. барои ҳамин апаҷон илтимос барои пӯсти рӯй ягон тавсия тем пӯст мепартёриям зан ҳастам. барои пӯсти рӯй рӯятон сухое апа неку нулоё пӯсти рӯйтон сухое апа сухой бошад кремой вай гирен влажный кремое ки ваян мулоиман барои рӯй. крем для лица. баъд маскам истифода барем. беҳтарина маска. маска для лица аст ку увлажняд мекунад, аммо пӯсти рӯйтона тоза мекунад ро. сонсодоки ҳатто да ҳамин лифтора мондагиян барои дастасфир кардан. ҳар шахсе ки медорад дасташона сфир мекунад барои бехатарӣ ва ба ҳар касал гирифтор нашудан. 지하 1층 대합실입니다. 문이 열립니다. 가자. мехом забони кореягиро омӯзам. чанд вақта ёд мегирифта бошад? чанд вақта мегирифта бошад? забони кореягӣ беҳтарин забон омӯхтан ягон зарар надорад. вай аз зеҳни шумо вобастаи шумо чӣ қадар вақта метавонед ки ёд гиред. забони осон нест, лекин агар зеҳнатон хуб бошад зуд ёд мегиред. баъд завқ ҳам бошад, завқ дошта бошену зеҳнатон хуб бошад тез ёд мегиред. хавотир нашавед. ҳастанд шахсоне ки дар муддати 2 сол, ҳастанд шахсоне ки дар муддати 1 сол ё 6 моҳ тез ёд мегиранд. барои ҳамин вақте ки бихоҳед орзу ҳавастон бошад ҳатман ки ёд мегиред. бихонен, беҳтарин кора мекунем. бихонен. дар косметика кор мекунем. дар советием барои доғи рӯй. алиҷон азизов шумо зан ҳастен ё ки мард? нафаҳмидам. барои доғи рӯй кремо ҳастанд охе. ба дигар чизо табобат кардан шаку ман намедонам. барои доғи рӯй кремо ҳастанд, рӯғано ҳастанд. аваёро истифода мебарӣ. смс бисёр шуд. ҳозир ман ҳамаша мехонам. 안녕하십니다. 문호수선 카드를 먼저 대놔주십시오. 카드를 다시 대놔주십시오. модур омадем ва пеши мо биромад. салом ва алейкум салом. ихтисоси бачам дизайнери хонасозӣ аст. дар он ҷо ҳама ихтисос ҳаст. албатта ҳаст. ҳама намуди ихтисосҳо ҳаст. ҳама намуди ихтисосҳо ҳаст. гуфтам ки аз ҳисоби худ ҳаст. аз ҳисоби худ ки мехонанд метавонанд ки бе ягон мамоният, бе ягон мушкилӣ биёянд. раҳмати калон фаршмаҷон худованд нигоҳбонатон бошад. саломат бошен апаи азиз Бону Зиё. апа чихе Корея рафтен?
ман чихи Корея рафтам дар ҳами як барнома ҳамаша пурра фаҳмондагиму як бор дига бо мефаҳмонамтон. ман соли 2000 чанд буд 2012 соли 2011 ман ки дар телевизиони Сафина барномаи Саббоҳ агар тамошо кардагӣ бошен кор мекардам ҳамчун баранда. тӯли 6 сол кор кардагиам. ҳамун вақти хондан, вақте ки донишҷӯ будам, як озмун шуд, озмуни натоқӣ бо забони кореягӣ. ҳамун озмунро иштирок кардам ва ҷои дуюма гирифта баъдан мана ройгон ба Корея барои хондан равон карданд. барои хондан омада ҳаминҷа хондам. раҳмати калон барои атвитатон. саломат бошен. номериатонамон боз муфассал гап занем. фарҷон ман зан. майлаш эфир тамом шавад ман сахранӣ мекунам эфира, номериро дар таги ҳамин эфир закрепит карда мемонам. забони Корея бояд дар куҷо ёд гирифтам мумкин. шумо дар кадом тараф ҳастен? дар Тоҷикистон ҳастен? дар Россия ҳастен? дар Тоҷикистон бошед институти забонҳо мегӯянд. институти забонҳо ҳамҷода забони кореягӣ, ихтисоси забони кореягӣ дарс метиҳанд. муаллимаҳо ҳастанд, ҳамашон дӯстои мо. касоне ки мехоҳанд дар институти забонҳо агар хонанд, забон омӯзанд, агар худашон рафтан наметавонанд, ягон мушкилӣ дошта бошанд, нависанд. ҳама муаллимаҳо дӯстои мо ҳастанд. мо уҷо хондагием, боз гап зада мегӯем. ана ҳамунҷо рафта забон ёд гирен беҳтаринае. камакак ҳамунҷа ёд гирем ба биёинам нағз мешавад. ба фарзниқа забони кореягӣ қини бадаи шумо дар муддати чанд қа омӯхтед забона? ман ихтисосам ҳамин тарҷумони забони кореягӣ тамом кардагӣ. қим буд вақти хондам, беҳад қим буд. вақте ки ман дар Тоҷикистон як сол дар Тоҷикистон хонда будам, Корея омадам, тамоман намедонистам, намефаҳмидам ки ино чӣ гап задисанд. ки масалан 2 сол ман дар Тоҷикистон хонда будам институти забонҳо ба номи Сотими Улуғзода, ихтисоси забони кореягӣ. вақте омадам тамоман намефаҳмидам ки ино чӣ гап задисанд. вақте ки дар Корея бо хондаму бо хай суҳбат мекардем, бо қати корейцо дӯсто пайдо шуд, шиносо қатишон гап мезадем, бо тарзи ҳамин гап задан ва ёмон бо тамоман дигар шуд. журналисти апа журналист будам. ҳози полни дар Корея полни омадагӣ дар Тоҷикистон бас кардагӣ будем. вай журналистӣ барандагӣ як вай буд, як шуғл буд. аз давраи мактаби синфи 9 буд. барномаи вай кастинг шуда буд. устоди мо Орзу Исоев ва Дилафрӯз Сатторова мебурданд ҳамин барномая. ҳамунҷа иштирок карда будем, дар барномаи кастинг гузаштем. барномаи Сабоҳда баранда кор кардагим тӯли 6 сол. ва 2015 вақте ки оила доштем ва дига полни аюҷа бас кардем. вақте ки Корея донишҷӯ шуда омадагӣ будам 2012, ҳатто аз Корея барнома сабт карда ман рӯӣ мекардам Сафина. барои рӯзи модарон 8 март барнома сабт карда рӯӣ карда будам. аз корейцо табрикот гирифта. барои наврӯзӣ дар ҳамин Кореям будам. аз телевизиони Сафина ҳамкоро занг мезаданд ки равон кунем. барнома сабт карда рӯӣ мекардам. салом алейкум духтари ҷасӯсӣ. ва алейкум салом бародар апаин, бародарин, хуш омаден. беҳад тарзи суханронитон хушрӯя бо забони тоҷикӣ. раҳмати калон. оли 8-9 сол шуд фақат дар корейскӣ ва англисӣ гап мезанем, оли беҳад хела вай шудаге. забони тоҷикимон хела бо дига шудаге. хай худо ба шукр ки ҷойда бояд бошӣ, бояд забонта фаромӯш накунӣ. хайрат ҳамин оила ҳаст, кӯдако ҳастанд ки дар хона тоҷикӣ гап мезанем. салом алейкум апа, савол дорам. ва алейкум салом. саволот натен. дар Россия ҳастем. дар Россия лекин намедонам ман
бояд бошад курсҳои забони кореягӣ, бояд бошад фаҳмен кобен, бояд бошад рафта вай кунен, омӯзен. Агар фарзандотонам бошанд, фарзандотонам забон омӯзонен. бовар кунен дар ҳамин вақт ҳозир беҳад забон муҳимай, азоб намекашанд. ман ай падару модарам беҳад шукргузорум, беҳад миннатдорум ки манда бовар карданд. духтар гуфта мана хонондану масалан ғарибӣ роӣ кардан, дигар давлат обрӯшона қапида хондаму имрӯз худо ба шукр миннатдорум. ҳамхел падару модаро бовар кунанду фарзанда обрӯшона бардошта хонанд. салому алейкум. визаи гостевой кушода шудагӣ ё не? ҳоле визаи гостевой ҳаст ку вай аз замон шахсоне ки дар Корея ҳастанд, масалан оилатонай, апатонай, хоҳартонай, бародартонай, язнатонай метавонанд ки шумо дар визаи меҳмонӣ равон кунануш биёед. танҳо фарзандони падар ва оилаи худро даъват карда мешавад. оилавӣ дар Россия дар кадом шаҳрен? Волгоград. ба оилаи писар ҳастам. ягон рӯбоё шеъри тоҷикӣ аз хаём рӯдакиё дигар шоир бо каризе тарҷума кардед? реаксиясион чӣ хел буд? не, рости гап тарҷума кардагӣ нестем. рости гап мана метро ҳам омад. забони англисиро истифода бурда мешавад дар Корея? ман медонам англиси албатта мешавад. чӣ хеле ки дар Тоҷикистон забони русӣ дуюм забон аст, ҳама медонад. дар Корея бошад забони англисӣ забони дуюм аст, ҳама медонад. яке аяги анҷа анҷа ой бачаҷон шид. забони англисиро истифода бурда мешавад. салом ва алейкум салом. салому алейкум. апа масоҳати Корея кай виза мекунам? ман намедонам рости гап Москва шаҳр. ман фақат дар бораи Тоҷикистон маълумот дорам. бояд ҳамин шаҳрвандӣ Русияро агар дошта бошанд двойное гражданство, ҳамна маълумот дорам. тамом. апаҷон ман ҳамин тобистон рафтани насиб иншоалло. беҳтарин биёен, худо қувватон тияду биёен. як дақиқаи вақтонам беҳуда сарф накунен, биёен. дохил шавен, хонен, кор кунен. шумо маскана мехонаи мо меҳмон шавен. насиб иншоалло. ман 2014 буд рафтагӣ будам. омск рафтагӣ будем мо 2014 барои гирифтани шаҳрвандии Россия. гирифтем, муддати 6 мудда гирифтем, бо обратно омадем Корея. ва барои омадани Корея нагирифта будем. моя падару модармон ки дар дуктур кор мекунанд ба программаи переселени программа асту, оилавӣ ҳамаят вай гирифта буданд. паспорт гирифта буданд, мо ҳам рафта паспорт гирифта бор омадем Корея. шумо граждани Россия фарзанҷон? бале, мо гражданини Россия. 2014 ман аз ҳама охир ман гирифтам. ҳама барвақт гирифта буданд оила, падару модар, аҳл оиламон. ман гуфтам ки ба переселени программа асту, духтур ки ҳастан падару модар ҳамоно гирифта буданд. баъдан мо ҳам рафта гирифтем. неки
오빠 이거 봐봐. 이거 봐봐. 아빠 그러면서 그럼 아빠 Джон 이거 ячи. 봐봐. Ози созочка десан. 근데 Ана ҳамин метро аст ку таги замин. Ҳамин ду этаж поёнай. Ин як этаж ба як этажи дига мебурой ба берун мебурой. Дар ҳар як станцияш ана ҳамин information когек ане сента меган. Ҷои ва як ҳамин ҳуҷра барои информация. Масалан шахсоне ки мебиёянд умуман намедонанд тарзи истифода бурдан, тарзи пул дар карта андохтан ҳаминора намедонанд, метавонанд ки ба ҳамин вай биёянд. Ҳамин ҳуҷраи информация хабар метиҳанд. Information center ба корейски когек ане center. Дар ҳар як станцияш гузоштагиай. Апа ма гражданини Россия ҳастам. Ба паспорти Россия рафта меша меган Корея. Бале мешуд. Лекин ҳозир аз ҳамин сабаби коронавирус вазъият дар Корея вазнин шуд, границе маҳкам кардан. Барои ҳамин ҳозир мутаассифона маҳкамаи граница наомадесанд. ҳамин вазъият хуб шавад, шояд насиб бошад кушоям бад. Гражданин России рабочий вид гражданин России. Вай хтон вобастаи шустри бошен. Вақте ба гражданствои Россия омаден, шустри бошен. Ягон ҷо кор омаден, дилёбӣ мекунӣ, шустри мешавӣ, хто ҷо мекунӣ, метиҳанд, ҷо кор медроен, метиҳанд, чӣ ба наметиҳанд. Бисёри ҳамин гуфтесам ку тоҷико бисёршон ба ҳамин российский гражданство омадагӣ хучона ҷо кардагиянд. Вай ҳамаш ай шумо вобастае, ай ҳамин одаме ки шустри бошад. Созин апа раҳмати калон. Барои Корея омадан гражданин Россия боши, омадан хубаи гражданин Тоҷикистон. Ба кадомеш ки имконияти омадан бошад, ба кадомеш ки имконият бошад, фарқ надорад. ҳамин қонунҳоро вайрон накарда биёин кор дуроин, фарқ надорад. ҳам Тоҷикистон, ҳам мардуми тоҷикоя беҳад ҳурмат мекунанд ҳамаи Россияро. Ҳозир то ҳозира дар Корея ягон тоҷик обрӯи, масалан тоҷикоя дар Корея вай кардагӣ нест. Кас дар Корея чӣ қадар тоҷике ки ҳаст, ҳамаш барои хондан омадагиянд. ҳамашон барои хондан омадагиянд, барои бизнесу, барои ҳамашон муваффақ шудагиянд. обрӯи тоҷикоя ягонташ резонадагӣ нестанд, баръакс боло бардоштагиянд. давлати Корея ҳар як кӯдаки давлатдагӣ ёрдам мекунад. ҳар як кӯдаки шудагида чӣ хеле ёрдам, масалан ёрдами чӣ хеле ки Россияда аст, ҳамин хел не эхе ёрдам намекунанд. танҳо вақте ки ҳамин фарқ надорад тоҷик аст, хориҷӣ аст ё кореец, вақте ки фарзанд дар батнашон фарзанд мешавад аз тарафи давлат $500 метиҳаншонанд. ҳозир боло рафт $600. ба ҳамон $600 то таваллуд кардана ҳам пула истифода бурда метонем. фақат дар карта метиҳанд ва шумо гирифта наметонем. фақат дар больница то таваллуд кардана. больница меравен, истифода мебарен, ҳамин то таваллуд кардан кунад. таваллуд ки карден тамом. با همون آدمایی که страховка کردگن ها باید نمیتونن، страховка نداشته باشه نمیتونن. اپا برای به کره آمدن ویزا در کره، البته در کره به ویزا تماما در آمدن نمیشود. من 56 ساله اویلایی در روسیه ها. اپا چنین داده من بودین اورینا را انجام بوده.
우리나라 안 좋아. 머리 아파. 사람들이 말 안 들어. 나쁜 말 많아. 새끼들이. نفهمیدم شما چه خیلی گاو زدین. اینجا کاریتسا دوستای ما هستن. مردم تاجیک شروع سخن میگن با کاریس که چیزی گفتن. اینجا دوستای ما کاریتسا هستن. واسه میخونن میگن که بین همین تاجیک خچونا گفتن هر گفته. در کره حالی تا حال یگان تاجیک یگان بار یگان پرابلم نکرده نامی بعدش برآمدگی نیست. همین قسال ما 10 ساله که همینجا دایم ما یگان بار نفهمیدم. کوشش کنین که تماما نامی تاجیک بعد نبرورین در کره. اولوی در خانه شما چی دیدن ممکن آجان 알았어. 퇴근 후 인사드려요. 알겠습니다. 뭐 해요? 지하철에서 시청 중이에요. 아, 그래요? 내일부터 이제 주말이에요. 이제 숨을 이제 쉽게 쉴 수 있어요. 이제 주말이라서 푹 쉬고. 월요일부터 금요일까지 너무 힘들어요. 점점 생활이 진짜 힘들어지고 있어요. 맞아요. 그래요. 주말에 푹 쉬고. 네. 그래요. 선부모님도 주말에 푹 쉬세요. 조만간 설날이에요. 그 다음 계속 푹 쉴 수 있어요. 네크 비행기 네크 비행기 봤어? 비행기 همون زبانی به خاطر تاجیک خودم خوبه. البته زبانی خودم خوبه. زبانی خودم بهترین زبانه پینگی. لیکن دیگر زبانه هم آموختن در کره تا که زندگی آینده کار کنی و زندگی کنی. 새해 복 많이 받으세요. 네, 새해 복 많이 받으세요. 네. 혹시나 다른 나라에 실망하실 때 제가 안 부리면 제가 아프거나 많이 있기 때문에 양해 바랍니다. 알겠습니다. 알겠습니다. 이거 내가 만난 우주한 줬어. Корейс приглашение до дома это на.
кажется, метанан. Кажется, да, метанан. 감사합니다. 니크 가서 거기서 눌러. 눌러. 이게 어떡해. 빨리 가, 빨리 가. 응. 맞아. 뭐, 어디, 이거 봐봐. 잘했어. 퇴근길은 잘 먹고도 험하네요. 그래요. 맞아요, 그래요. أنا بچه دیوی ماما میگیره من نسی باشد میرویم نک موهی ها؟ 스티커 그리고. 스티커 있어? 아, 우정 줬어. 아저씨한테 줘야 돼. 약간 선이 가져가 신으시다는 거지. 왜 가장 특히 오시냐고. 아주 이거 봐. 안녕하세요. 이거. 알려줘. 여기에요. 네. 알려줘, 신고. 네크. 이거 잡아. 이거 잡아. 이렇게 잡아. 잡아. 이렇게 잡아. Bisa pakai gini ini. 아니, 이거 스티커 어떻게 가방. 가방 안 돼. 아니죠. 완전 흉하나 같다. 인사했어, 네크. 인사했어. 아살롬. 안녕. 알았어. 아살롬. 아살롬 бачаҷон. 내가 말아보자. вай маълимаш хати қичақ наи ҳамин садика тамом кардаги бачаи ман. не алиҷон хати маълимаш хати. 안녕하세요. анин кесая сасаним. 그죠? аҷаб. 내가 бачаи якуми манам ҳамин садика тамом кардаги барои маълимош кадом вақте ки бинам қичоқ мегираншон. 아주 가방 스티커. 아주 가방 스티커. 네크. 가자. 스티커 붙여봐. 안녕, 나는 대학에 가고 싶어요. 대학 가고 싶으면 입학해요. 대학에 가서 입학해요. 제가 4월부터 매월 첫 번째 주, 세 번째 주 금요일에 고정 실방을 합니다. 저녁 7시 30분에. 그 이번 주 말씀이세요? 이번 주 하실 거예요? 이번 주요? 아니, 다음 주 하실 거예요, 맞죠? علیجان میگه ها نامش علیجان آخه علیجان میگه نامش هم میگیرد اپا نرخ ویزای بلیت کاره چقدره نرخ ویزای من نمیدونم ویزا من یکم بار نخریدم من نرخ ویزای نمیدونم بلیت باشد از تاجیکستان به کره $800 $900 هر خیل است через دبی است через قزاقستان است через استانبول است через قزاقستان ارزانه $700 می‌آوین 800 а через دبی تو $1000 через روسیه هست نه که چاونده علی جان چاونده سان چوسه آشنای کارستان هوای برسنتون دادن شیناز داشته باشین کارت اگر باوریشون دا باشین چی میتین دیلاشون نیاوین میتین چی بنا میتین ارزانش میتین سالی من 29 아 4월 달부터요 알겠습니다 그거 메모해 놓을 거예요 알리존 차온다 차온다 دستت بچه جان
시간을 정해서 실방하는 것부터 알겠습니다. 에미로서 밀리언 벌고 그 전에는 시간과 장소에 구애받지 않고 아무데나 게럴라시기로 반성합니다. 네, 알겠습니다. 알리전 가자. 알리전의 두 번째 애기는 알리전이에요. 알리전. 첫째는 네크바트. 둘째는 알리전. رحمت خارجین الهی ما رو هم همین روزا برساند. حاضر در راسته زندگی داریم. خدا جان به همین روزا شما هم رساند، به همه آرزو حواسات من رساند خدا. به همین روز سعید جمعه خدا همه به مرور مقصدشان رساند. کجایی که میخواهند کار، کجایی که میخواهند داخل شدن خواندن، به همه آرزوشان رساند. نکرنگ علی جان. نه ماجایا نکرنگ علی جان. نکرنگ علی جان. نک Нека, 기다려. 귀여워. 강아지 삭자. 귀엽다. 이제 아주 고양이 좋아? 좋아? Apa vizara evja باید رای کنم. ویزارا اگر دانشجو شده بیاین شما دکومنت میسپارین، دکومنت‌های شما پراورکا میکنن. وقتی که همش توغری شد شما که گرفتن در همینجا دانشجو، شما ده دعوتنامه رای میکنن. شما دعوتنامه گرفتن علی جان گرفته پاسپورت و کاری در تاجیکستان رفته سپاریده، بعدا شما ای پاسپورت و ویزا میتین. 이거 문제였지? 안 되는구나. من اینقدر که شما با این کاریسی که زدن نمیتونم، لیکن اشنام کاریسا بیا گفتاست من فهمیدن نمیتونم. بیا گفته سن خیلی گوین که وای رای کنه دعوتنامه رای کنه میروم. چوده جنگ کنه چوسه یا هیا گوین که چوده جنگ چوده هی چوسه یا نه که چوشی میسا 가자. 네, 가자. 그냥 이렇게 너가 가라. вообще зло. رحمان رشما حواسم آمد این زنی مامانی به همه یاردم مسئله میدید. خدا رسانت رویم و شما بخورین داغو باشید. دایی مسافر جان شکر رحمان سلامت باشین. اپا هستین اکا هستین سلامت باشین. خدا جان دعا مستجاب گردد. آمین. 아주 미안해요. چخیل نغز من مردم کاری به این حال آدمای نغزن. آدمای نغزن، آدمای خوبن، آدمای بد نیستن. حرمت ده آدمای خوبن، به حد حرمت میکنن. اکو همه میلت آدمای مثال بد و خوب شد داردن، خیلی آدمای خوبن. ما گنده 저기 엄마 그니까 안 먹기 전에 가야 돼요. آدمای خوبن، آدمای نغزن. کار نمیگیرن تماما، عموما کار ندارن تا در بیرون تماما. کوگیسو مگجا کوگیسو تماما کار ندارن. مثلا کجا رفتی سمی قدر
ман вай кардесам, масалан сабт кардесам, дар метро будам, дар автобус будам, дар роҳ. Шумо ягон вай дидед ягон кори хато ёки ягон вай ҳамин карицое не? Нясея. Не кумогуле? Амого? Кром алиҷо мого ё? Могуле алиҷо? Сон кабангино чумониено? Иго могу мион неку? Татиде ҷоё. Бесто, бесто. Могчимо? Нада бия. Ин ҳамин хӯрокҳои ваяй. Оденг мегӯянд хӯроки баҳрӣ. Ордам да дарнуш дорад. Халол. Ман хӯрокҳошонам шумода нишон медиҳам. Хӯрокҳое ки дар берун кӯчагӣ ҳастанд. Имо игонон эгианте. Ино умуман ино сосиска ҳастанд. Тамоман вай нестанд. гӯшти хуб доранд. Ана ина токогӣ мегӯянд. ин аз биринҷ тайёр мешавад. На. Маҳнеку алиҷон. Файсои мого. Ирки чаба, ирки чаба, ирки чаба. О мого, мого. Алиҷон, неку могуле? Некранг алиҷонон тегӯе маск кота катсумнида. Киреё? Одамои Кореяи рӯзҳо миллион бор хубанд. Рости гап ман таъриф намекунам. ҷое да тоҷикӣ менд ягон кас нест, лекин мардуми Корея касе да кор надоранд. Гузаштаси ҳатто нигоҳ намекунанд ки кӣ ҳастӣ ё кӣ нестӣ. Мого чашим месам порио кого порио. Тамоман вай надоранд. Барои ҳамин давлати бехатаре барои зиндагӣ кардан. Бехатаре, бехатар. Могуле? Кидарио? 근데 어쩌죠 이거 맛있어. Маска пей. 어쩌죠 얼마나 싹다. Чихелӣ кунем биёем таҷик рӯ. Порио. ҳамин барномаҳое ки ман мондагим роҳи осони ба Корея омадан. Чӣ гуна виза гирифта мешавад, ба кадом визаҳо рафтан мумкинай, маоши корӣ ҳамашон порио. ҳамашон мухтасар фаҳмондагӣ ҳамашон. шумо ба кадом мақсад рафтанien? Кор рафтанien? Донишҷӯ буда омадан, масалан донишҷӯ шуда дохил шудан рафтанien? Ёки бизнес хати омаданien ба Корея? Вай мақсад аст ку ба кадом мақсад? Просто так шумо виза гирифта наметонем ку мақсад бояд бошад. Аввал мақсад. Шумо донишҷӯ шуда омадан хоҳен, агар донишҷӯ документ меспорен, шумо дар иҷа даъватнома рӯй мекунанд, ба шумо спорида виза мегирен. Визаи корӣ ҳозир Тоҷикистон қатъи Корея шартномаи корӣ надорад. Ай ҳамин сабаб ҳозир омадан ба Корея ҳамчун коргар, ҳамчун кор қинде, мушкилай. Мутаассифона имконпазир нест. ин қадар куҷоҳои зебо ман зан хоҳарҷон аз сари эфири шуморо тамошо дорам. Раҳмати калон апаи азиз. Ман барои ҳамин мақсади ҳамин кушодани канал то могуле алиҷон? Амого? То могуле? Мақсади кушодани канал ҳамин мардум да мисол ай Корея видеоҳо роӣ кардан, роҳҳои зиндагӣ, роҳҳои дохилшавӣ, роҳҳои умуман ҳол ни дар бораи Корея.
چیزی که مثلا 10 سالی که زندگی کردگیم از تجربه همین زندگی کارم درسای خوندگیم تمام کردگیم مردم در معلوماتیم چیزی که نمیدونن مقصد منم همین اپای عزیز یوردم میشود یا که یگان توصیه میشود یگان چی میشود همین مقصد ما هم از سحر تا بیگاه کار میرویم شنبه یک شنبه وقت نداریم کم کم هم خیلی این در وقت میشود خیلی مردم هم خبر میتیم معلومات میتیم اویدی همین کاریا باش ما آدم هم دولتیم چی گرجانی هم میگه نه ما گرجانی نیستیم ما وید نجات داریم برای گرجدانس گرفتن باید اول از دولت خود اتکاس کنی اینجا یک двойной гражданство نمیتونده двойной نیست یک двойной از دولت که اتکاس کردی از شهروندی هم دولت بعد شهروندی کاری گرفته میتونی با هوای هم قانون و قاعده های خودش دارد قانون و قاعده های خودش دارد просто так نمیتونن اپا دیپلم سفارچیکی داشته باشی در کاره کار میتونن سفارچیکی در کاره معاش بلند داره نه علی جان کاریا مگجیما کیخ سفارچیکی اویلیکش به حد بلنده اگر ویزا گرفته آمده بیاین معاش خوب داره سفارچیکی بسیار وکانسی ها می شود مدام میگن که کارگرا در کار اگر وکنید ایما یا ایگا دا هیچی لیا کسا هم نیده ایگا را ایگی که موموگا یا موگا همسا هم نیده کسا هم نیده 저 이거 놓고 나 맛있게 만들었지. راست منم زد میشه اپا دیپلوم سفارچیکی خیلی گفتم اصلا برداجن ملتی راست است که نگیرن اما چخیلی بیام رحمت اپا خدا نگهبانتون باشد سلامت باشین خدا شما را نیز نگهبان باشد معاش کاری قریب $3000 هست من همیشه میدونم زوره ها ای $1000 سر می شود معاش تا 3.5-4 همین کارگرای ابیچ نیده 4 نرابایچی میگوین کو نیکیم کارم آسان نیست برادر اپا خواهر دادر کارم آسان نیست 12 ساعت به زبان آسانه کار کردن 14 ساعت وقتی که 12 14 16 ساعت زیاد کار میکنی بعد یک ماه میتوانی که تو $4000 اویلی گیری کی دریا برای همین کارم مشکله وقت ساعتش مشکله معاشش نکیم خوبه پیتانیش باشد پیتانیش بهترینه هم عبید میتین اگر شما در پلینتینی کار کنیم با بگانی بگاه در خوراک میتین بعد 2 ساعت پس 10 مینوتی پریریف میتین با در وقت پریریف булочка یا که یگان شیرینی میتین ده اپا در کاری انگلیسی گپ میزنید چه خیلی لفظ دارن با یا زبانی کریگی و زبانی انگلیسی است چه که در تاجیکستان هم طرف اسنگ خودمونده زبانی خودمونو با زبانی روسی دویم زبان است که انامین کاری ادم زبانی انگلیسی دویم زبان شد اپا جانی عزیزم ما از شما خیلی منت داریم برای آنکه برای ما وقت جدا کرده پرما افیر کرده ایستاده منت داریم الله نگهبانتون باشد همیشه رحمت کلان اکا برادر عزیز کدومی که میفهمد همین چیزا را زحمت ها را همین چیزا را میفهمد رحمت کلان کدومی که میفهمد سلامت باشه رحمت همین کودکایی که ایستادگی میگیرم کم کم افیر کرده تا خونه برای همین کدام وقتی که افیر شد چی سوالی که دارین چی و یکی دارین گپ زنین ساساهی هرسن هلته تگا امنی دا کره یا چوشی میسا کسی یا اپا در وقت کار نماز خواندن اجازت میدی هم بله عموما کار ندارن راست گپ من وقتی که در یک فیرمای وای کار میکردم
дар як фирма кор мекардам. Як бачаи узбек буд ва якта тоҷик додаромон буданд. ман ҳамунҷа ба менеҷер кор мекардам, дар ҳамунҷаям. баъд ваё вақти намоз гуфта буданд ки ҳамун вая калона шумо гӯен, шумо бо хубтар медонен забона гӯен ки мо вақти абед мо намоз мехонем, бегони аср намоз мехонем, рӯзои ҷумъа мо масҷид рафта намоз мехонем дар масҷид. баъд ман хай гуфтам калони ҳамун корхоная фаҳмондам, гуфтам майли ҳамин корра кунан ай таҳти дил, майла шумо иҷозат метиҳем, мода фарқ надорад, намоз мехонам байнда мераванд мебиёнд, муҳим ки вай кунанда корра кунанд, корра аз таҳти дил кунанд. нами хеле алиҷон мусора партофтӣ? бух тез мерем бачаҷон. раҳмат апа барои ҷавобу саломон апаҷон, зинда бош апам. раҳмати калон шумодам, саломат бошен, зинда бош апаҷон. кориш қинай бале, кор як кареяда не, дар тамоми давлат дар ҳамаи ҷо кор мушкилай, ҳама кор мушкилай, лекин зиндагие кор мекунӣ руста мебарӣ, ҳаёт аминай. лекин назар ба Россия дигар давлатҳо иҷа тамоман зиндагӣ кардан осонай, корам осонай. назар ба Россия, чихи дар Россия мебинем вазминиё мушкилиёи ҳамин ҳама акоҳою апаҳое ки аму ғариб шуда дар ҳамуҷо кор мекунанд, иҷа 100 бор осонай. барои ҳамин худоҷон дуо мекунем тезтар шартномаи корӣ банданду ҳамаи ҳамин тоҷико биёян ҳамиҷа, зиндагишон осон шавад. худоҷон нияти нек ними давлат иншолло мешавад. шартномаи кория ба Россия дора виза? Россия хати рости гап намедонам, вале мефаҳмам. ҳамин қадар медонам ки визаи 2 моҳа дорад, без визави режим дорад, 2 моҳа бе виза мебиёд. алиҷон ғалтид? дева куром пориё пориго каҷа. беҳтарин апа шумо ҷиддӣ мефаҳмонем. ҳаму чизе ки ҳастай ҳамуна мефаҳмонам, чизе ки ҳаст ҳақиқат. ҳам вақт пориё хуб бошад хуб мегӯям, ша мефаҳмонам, безеб бошад безеб. барое ки чӣ ба дурӯғ гӯём, чӣ ба фиреб кунам мардума. чизе ки ҳаст ҳақиқата бояд гӯӣ, фаҳмонӣ ки шуто би омадан ҳамҷа азоб накашанд. ман ҳама барномаҳом да гуфтагиюм, фаҳмондагиюм ки ҳамин кӯшиш кунен легални биёин, баъд документ. барое ки бе документ мебиёин бисёр азоб мекашем. барое ки бе документ шумо ягон балница рафта наметавонен. бе документ шуморо қабул намекунанд. хай ин зиндагӣ, рафту ягон касал мешавен, ягон бемор мешавен, шумо маҷбур ки бояд балница равем, балница қабул накунад, чӣ кор мекунед? барои ҳамин ҳастанд, ман намегум нелегал нест, ҳастанд, лекин ба ҳамин мушкилӣ ба вазнини зиндагишона мебаранд. гирехтаву масалан ё ки дар ҳамин хона лечения карда ду ҳама антибиотикоро хӯрда балница намешавад рафта ку. ман ҳамин ваёша мефаҳмонам, мегум да легални бошам бо беҳтара. ве маска ҳаго каҷа чӣ бекаҷа имо ховуш бурда бечора занакай мондагира чикин ҳаго оден тугеё. машоаллоҳ беҳтарин иҷозат метиҳанд. намоза мегӯян, намоза иҷозат метиҳанд. раҳмат калон апа барои эфир ҷавоботон, саломат бошен. салом апа, ки шумо қати фарзандон нағзин, манам Корея, мумкин бо шумо як савол? шумо дар Кореян? ва алайкум салом, савол чиен? марҳамат. маска эсо апаи фарзандон ма чӣ хел биём?
이거. 감사합니다. 가자. 라흐마트 부탁. 감사합니다. رفتیم اوه بچه ما رحمت بفرم رفتیم کجا اوه ماماجیس رفتیم 신발 바지 가이다. کجا حاجی من شما در فهماندم کو با سوال داده یعنی که چه ما بیام با کدام مقصد آمدنین شما خوندن تماشا آمدن بیزنس یا طبابت و یتونه گاو زنین به من راهوش گاو زنون فهمانم که با کدام راهش امکانیت هست با کدام راهش نه کجا نظر بررسی نظر که راست شما قطعی شوهرتون ممکنه نمیری شوهرتون چی سوال دارین شما سوالتون نگوین که اگر سوال شخصی باشد اگر مخفی باشد بله من قطعی شوهرم زندگی میکنم بیا علی جان کجا من افیر تمام میشود زکریپیت کرده میمونم نمره را در تگ همین افیر نمری واتساپ بعد صفحه اینستاگرام همونجا سوالات نتین من اینجا در 3 سال باز فهمو 3 سال شد بررسی که پاسپورت اومده گینم با فکرم خطا نکنم نمره واتساپ در همین تگ همین افیر زکریپیت کردم میمونم نویسین یا در صفحه اینستاگرام شما زنین افتخار سلامت باشین اپاستن اکاستن سلامت باشین جونی چه 우리 파란색 돌아. 파란색 دیگه 아니 하얀색. 저 하얀색가? وای بچه گذاشتک موهوشه وای کردگی سفید نه خیلی ساو سفیده بچه هم گفتستند که اوچه وای بچه هم حیرون شده میگه اوچه وای چی به موهوشه خیلی سفید کرده 저 물이 뭐래 하얀색가? من نمیدونم آخه بچه جان 어떻게 한테 뭐지? کودکات چه خوده 이거. منم کودکام گیرا نمیگم یک مسئولیت میکردم کودکاتون پیش خودتون دعوت کردنی نه شما از لیگال نی کار کردیسین لیگال نی کار کردیسین نه دکومنتال نی به دکومنت پناهتون بخدا پناه شما هم به خدا در پناه خدا باشین برادری عزیز جانی چه نه نقب ممکن نیست تماشا آمدنی باشین ویزای سیاحت پوتشیستا میگیرین در تاجیکستان باشین به یگان مشکلی گرفته آمدن میتونین به یگان پرابلم گرفته میتونین روین روزای قبولی همون پاسالسوا 안녕하세요 이모 이모 어디 가세요? 밥 먹으러. 이모 머리 잘랐어요. 완전 다른 사람. 진짜 더 몰랐어요. 예뻐졌지? 네, 더 예뻐졌어요. 더 예뻐졌지? 왜? 아니 어디 가는데? 아니 거기서 그냥 바람 쐬요. 놀고 있어요. 네. 진짜 이거 신랑 애기들 기다리는데? 네 집에 있어요. 왜 그건 안 하나? 전번에 캤는 거 유튜브요? 유튜브 해요. 안 하나? 지금은 그냥 한국어는 아니고 그냥 한국어에 대해 하고 있어요. 그거 있지? 네. 우리 딸내미 시간 나면 너 도와줄라 하더라. 내 안 해도 알겠습니다. 딸내미 영어 중국어를 하잖아. 알겠습니다. 예, 카톡 주세요. 예. این همسایه ما کاریان که زنک همینجا به خونهشون خونهشون همینجا ده همون سلام علیک کرده پرسیدن مردم خوبن مردم بهترینن چشم نرسد همین میگوین که همین آدم هم خودش وابسته در کجایی که باشد نباشد خودش که خوب باشد نرمالی باشد اما آدمی که در برشه هوای هم قطعش خوبه همین
ҳамаи одама ай худаш вобастаи рафтори худаш, ай ҳурмати худаш. не ман легал нани роҳуша фаҳмида фарзандо легал набиёянд бемало бошад апано мешавадтон медодед. майлаш метиям вай кунен шумо да ман мегузорам ватсапа нависен, чтобы ман фаҳмам ки шумо ҳастен. номтона нависен, ҳатман нависен ки масалан ман ифтихор табарқулов, ки ман фаҳмам ба шумо да вай кунам рақам тиям. ассалому алайкум. ва алайкум салом. беҳтарин апа саломат бошен, хуш омадед. шавҳари манам 12-13 сол шуд, 12-13 сол зиёд шуда Корея. барои ҳамин боз назар ба ман бо бихи чизоро бо бисёртар хуб мефаҳмам. шумо нависен, ман рақамошуно бад метиям. инҳо апа халқи нағз карецо. ҳа халқи нағзан, шахсоне ки дар Корея зиндагӣ кардагӣ бошанд мефаҳманд, медонанд. мардуми Корея мардуми честне, қатишон кор кардан. ҳамин мо тоҷико махсусан ҳамин якум боре ки мебе қатишон то кор мекунӣ беҳад мушкилай, беҳад қатишон кор кардан мушкилай, барое ки ганда честниям, беҳад дар кор строгиян. кор омадӣ бояд кора кунӣ, телефон умуман намегирӣ, дуруғ гап намезанӣ, честни. анан хами мардуман. моям ҳамиҷо омада баъд ми рафтори ҳаминёро дида ҳайрон шудагӣ будем ки мисол пешрафтагиян аз ҳисоби ҳамин ваёшонда рафторшон, характершон мисол ба ҳурматан, якдигар қативаян, муттаҳидан. куҷо бонависам? гуфтам ку ҳамин эфир тамом мешавад. ҳамин эфир тамом мешавад. дар таги эфир дар комментария ман номера закрипит карда дар комментария мегузорам. номери ватсапа метавонед дар ватсап нависен. ҳам саҳифаи инстаграмам мегузорам, силкаша метавонед дар ҳамуҷа нависен. чиқадар базир буда ин Корея. оли просто так ман ҳамин пеши хонаоя сёмка кардагиам. оли ягон вақт агар имконият шавад, вақт шавад, насиб бошад, баъд ҳамин центра рафта сёмка карда прямой эфир мекунам тона. барое ки ай душанбе то ҷума кор меравем, на чӣ хеле ки диден ай садиқ кор чӣ хел омадам, кӯдакоя гирифтам, хона омадам, на худу шаб шуд, 1.5 соат. шанбе якшанбе ҳам вақт нест. дар хона студент дорум, англиси дарс метим карецода. ҳам хонаошо мерам, ҳам хонам мебиёям. барои ҳамин насиб бошад вақт ҷудо карда меравам, центр рафтам, баъд сёмка мекунам, баъд тарафора нишон метиҳам. апа ман 3 сол боз танҳо бо каресо кор мекунам, ҳама нас аз честнигиашон ба пеш рафтагӣ. рост кенчана каҷа рост мегӯян. посоё зарплаташ минимум аз чанд қа сар мешавад? аз $1000 сар мешавад. 1.5, 2, 2.5, 3.5, 4 то ҳамин 4. аҷима ма лимон гира охи каҷа хунук мехра рафтем каҷа гир маска пе моҷа аниго маска ка саломат бошед. ман менависам баъд шумо бо кадом шаҳр, шумо дар кадом шаҳрен гуфтен? шаҳр тода нагуфтем. мо дар тегуем. тегу, шаҳри тегу. каҷа сон чизеё алиҷон, сон чизеё каҷа сон. неку Oma chaba. Kidario, Tia hizo. Kaja.
ассалом. Шумо дар кадом шаҳри Корея зиндагӣ мекунед? Ва алайкум салом. Дар шаҳри Тегу. Балшой Гванҷу. Аҳа, фаҳмо. Аз Ленинабод шумо? Не, ман аз Ленинабод не. Ман аз Душанбе. Каҷа? Алиҷон каҷа? 하지. 야, 내가 신발 알죠 하지. Каҷа? 진짜야, 내가 이거 먹어. Ашикетисеё. Рафтем. 나 어제 이거 먹었어. Рафтем, бачаҷон. 이거 먹었는데 이거? Креё. 나 이거 먹었는데. дӯстони азиз, дигар савол надоред оиди Корея? Агар надошта бошед савол, ман эфира ҷамъбаст мекунам. барномаҳои ояндая интизор шавен. барномаҳои ояндада меҳмони барномаҳо тоҷикҳое ҳастанд, ки бо паспорти русия омадагиянд ё ин ки донишҷӯ шуда омадагиянд, дар Корея зиндагӣ мекунанд. Аз тарзи омадани онҳо ба Кореяю то ин вақт муваффақ шуданашон ман барнома карда, ҳама ҳамон саволое ки шумо дар эфир метиҳед, дар комментарияҳо метиҳед, ман аз ҳамон меҳмонҳо саволоро дода ҷавобошона ба шумо мегирам. ман оиди Корея ҳама маълумотое дорам, лекин боз барои шумо шуда ҳамон меҳмоноя тоҷикое ки омадагиянд, муваффақ шудагиянд, ҳаминҷа ҳавайиро даъват карда аз забони худи ҳавайиё роҳҳои омадану зиндагӣ кардану дигару дигарша аз забони ҳавайиё гирифта ба шумо яъне барнома карда нишон метиҳем. барномаҳои ояндая интизор бошед. шаҳри Чханвон дар наздики шумо. Чханвон? 아좀 비어. шумо ҳам дар Корея ҳастед? сон шудеё? апаҷони азиз, илтимос визаи бизнеса фаҳмонен. визаи бизнес барои визаи бизнеса гирифтан омадан роҳҳош чанд намудай додарҷон? роҳҳош чанд намудай? ҳозир акума бояд ҷамъбаст кунум, кӯдако қати хона медурам. насиб бошад дар ҳамин вай нависед, ватсап да нависед, ман ҳамаашо шумо да мефаҳмонам, гуфта метиҳем. моҳано каҷа тучакесо маска анесо 했어. 아니 키야. дар зери ҳамин вай эфир номерои ватсапа закрипӣ карда мемонам, бо чӣ саволе ки доре нависен. исломҷон хоҷаев дар ватсап нависе, ман шумода ҳатман пурра муфассалтар карда мефаҳмонам оиди визаи бизнес. шаҳри Чханвон дар наздикии шумо. шумо дар шаҳри Чханвонен ҳам? майлаш дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо ҳам шуморо нигаҳбон бошад дар ин рӯзи саиди ҷумъа. ба ҳама орзу ҳавасотон расен. касоне ки мехоҳанд ба Корея биёянд, орзу ва ёто ниятотон амалӣ гардад. худоҷон дар паноҳи худо бошед. барномаҳои оянда, эфтирои ояндаро интизор бошед. паноҳи худо бошед. каҷа